Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, 70% нафароне ки канали моро тамошо мекунанд, обуна нашуданд, ҳатман дӯстон обуна шавен, чуноне ки пешравӣ мо шумо аз дӯстон хонаи беҳтарин мепартоем дар канал. Лайк монен, обуна шавен, дар номерҳои поёнбуда ватсапи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавси 2, хонаи фурӯши ана ҳамин аст. Хитой бозор дӯстон, таги аэропорт, роҳе ки Хитой бозор аст дӯстон, роҳи стари аэропорт, ин тараф роҳи колхози Россия, тарафи масҷид, ин тарафи Хитой бозор мактаб, ҳамаш ҳаст дӯстон дар ана ҳамин территория. Хона забораш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад дӯстон, то ҳам дарбичае ки ҳаст, ҳам дарбичарам аз ана ҳамин хона аст. ҳозир аз дарвоза ба навор мегирем дӯстон. 8 дар хона, 6 сотиқ замин, 600 квадрат, канализатсия, хонаҳо топлипол ба чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. 3 то кондитсионер, 3 то телевизор, 3 то камераи мушоҳидавӣ. Замин брусчатка, об, свет, линия об шаҳрӣ, светам шаҳрӣ аст. Дар пеши ҳавлӣ ана дӯстон як кат, як бинои душона дар ин ҷо, болояш холи калон аст, ҷои меҳмонхона бигем, як плашадка, ин ҷо як бинои ягошона, як бинои душона дар ин тараф. Баъд пеши хона як боғ дӯстон. Роста ки аз пеши дарвоза дӯстон аз меҳмонхона сар мекунем. Полаш ламинат. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Нарх навора мемонем. Маълумоти пурраи ин хонаро метиҳем дар номерои соҳибмулк занг мезанем. Маълумотро соҳибмулк медиҳад дӯстон. Хона гуфтем ки ба чизу чорааш фурӯхта мешавад. хоб ин хона меҳмонхона буд дӯстон. аз ана ҳамин бинои ягошона сар мекунем. ростак як калидор, аз тарафи дасти рост якум хона, як стенка, охираш тирезаҳояш жалузи. инҷо як хонаи дигар. сауна ҳам дорад дӯстон. инҷо ҷои сауна нест, инҷо як ҷои калидор бигем, ана ин хона аст. ҷо бошад ҷои санузӣ. хоб дӯстон, ин ҷоро ба навор гирифтем. дар ин ҷо як ҷои скамейка барои сауна аст дӯстон. саунаро ба навор мегирем. ин аз он тараф, ин ҷо як кати дигар, таги лестница, як ҷои кладовка. аввалан якум ошонаро ба навор мегирем. як зимни кухни, летниам дорад дӯстон.
Полаш ламинат. اینجا یک خونه دیگر детский. خب روستا که با دویم شونا میبرایم. روستا که بالکن میشد از طرفی دستی روز یکم خونه. جو پیش توری حولی چالیوی انگور. یک خونه دیگر از این طرف. تریزهویش از طرفی پیشی حولی. یک زلی کلون از دوستون. Ростакяш як балкон. Лестница аз ин тараф ҳам роҳ дорад ба бинои дигар. ҳозир мо ба ин то меравем дӯстон, ба ин тараф. аввалан ин бинои дигарашро болоашро нишон медиҳем дӯстон. Болош гуфтем ягон ҷои маҳракагузаронӣ як холи калон кардаган расшоти ду хонаро гирифтаган дӯстон. метавонед ки ду дар хонаи дигар дар ин боло кунед. Як плашаткаи калон хол аст. ду дар хона мешавад карда. мефароем ба поён. Якум этажашро ба навор мегирем. از این طرف سر میکنیم دوستان. اینجا یک جای حجت خونه. اینجا باشد جای کوخنی از دوستان. اینجا باشد جای یک دیدان خونه. سه تا جای دک و یک جای دیدان خونه. جای چکدون. дар бичаи гуфта будем дӯстон, аз тарафи роҳ нишон додем, аз ин тараф навора сар кардем. Ҳамин дар бича аз ин тараф аст роҳи хитои бузург. ҷо летни кухняш. خب اینجا را با نوار میگیریم دوستان. اینجا یک جای ساونا از گفتیم. اینجا جای раздевалкаш отдых. اینجا جای масаж.
ростаки меравем. Полни кафе. Инҷо бошад як дарбича, ҷои парилка. Калон аст. Ва ин тараф ҷои бассейн. Як бассейни ин қадар аст дӯстон. Инҷо ҷои душивой. خب دوستان همش رو با نوار گرفتیم. اینجا خانه، این طرف خانه، بالا دو خانه، اینجا پایان کухні خانه، اینجا باشد لتنی کухні سауна در بالا باشد جای دو خانه، اما хол کلان برای یگم توی محرکه گذرونی. اینجا باشد یک جای باغچه برای درخت‌های میوه‌دهنده دارد و درخت انگور. یک بارگرد تکرار میکنیم دوستان، خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی 2 خیتای بازار تاگ аэропорт راهی کلخوزی روسیه. 6 сотиқ زمین، 8 در خانه، 600 کвадрат. کانالیزاسیا دوستان دارد، 3 تا кондиционер، 3 تا телевизор، 3 تا камераи мушоҳидави. خانه با چیز چوراش فروخته می شود. нархи ин хона дӯстон $180,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 988 71 80 00. дар ана ҳамин номер дӯстон занг мезанед, маълумоти пуррара соҳибмулк медиҳад. вариантҳои алиш дорад дӯстон, ягон якхонага, духонага, сехонага, чорхонага фарқаш нест, аз даруни шаҳр ё ки ягон мошин болои сум. хоб дӯстон занг мезанед, маълумоти пуррара соҳибмулк метиҳад. дар номерҳои ватсапи мо поёнбудагӣ муроҷиат кунед, барои реклама кӯмак мерасонем. лайк, обуна шуданро фаромӯш намекунем.